бузурге мефармояд таърих илмест ки роҳи фардои инсониятро мунаввар ва рӯшан месозад. дуруд бинандагони азиз, силсила барномаи гулчин аз таърихи тоҷикон аст. манзури шумо чун ҳамешагӣ барномаи мазкур аз рӯи шоҳасари тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров сабт ва таҳия мегардад. имрӯз дар барнома омӯзгори факултаи таърихи донишгоҳи давлатии омӯзгории Тоҷикистон ба номи устод Садриддин Айнӣ Саидҷон Зувайдуллозодаро даъват намудем. хуш омадед устод ба барнома. чун дар барномаҳои қаблӣ мо бо иштирок ва андешарониҳои муаррихон, донишмандон ва таърихнигорони ватанӣ атрофи боб ва зербобҳои китоби тоҷикони академик Бобоҷон Ғафуров ба таври бояду шояд маълумот дода будем ва инак ба сари ҳокимият омадани темуриён ва шумо мегуфтед ки вазъи сиёсӣ ва ба сари қудрат омадани темуриён чӣ гуна сурат гирифт ва ин давлатдорӣ, ин сулола то куҷо тавонист ба решаҳои амиқи фарҳангу тамаддуну таърихи ниёгони мо зарбаи ҷонкоҳе зада бошад. хоб қабл аз оне ки мо дар бораи давлатдории темуриён гуфта бошем, ду ҷумла мо дар бораи худи китоби шоҳасари Аллома Бобоҷон Ғафуров гуфта бошем. Аллома Бобоҷон Ғафуров яке аз муаррихони варзидаи на танҳо ҷумҳурии Тоҷикистон, балки ҷомеаи ҷаҳонӣ ба ҳисоб меравад, зеро ки Аллома Бобоҷон Ғафуров бо навиштани асарҳои илмии худ дар рушди илми таърихи халқи тоҷик ва таърихи ҷаҳонӣ саҳми арзандаи худро гузоштааст. яке аз шоҳасарҳои Аллома Бобоҷон Ғафуров ин китоби тоҷикон ба ҳисоб меравад ки он соли 1972 рӯи чоп омадааст. ва шоҳасари Аллома Бобоҷон Ғафуров як китобе аст ки дар бораи таърихи қадим ва давраи нави халқи тоҷик маълумотҳо оварда шудааст. яъне аз ҳамон давраи ҷомеаи ибтидоӣ ва то давраи ибтидои соли 1917 мо аз ин китоб маълумотҳои равшану дақиқу таҳлилшудаи таърихи гузаштаи худро дастрас карда метавонем. ва бисёр муҳаққиқон ва донишмандони ҷаҳонӣ гуфтаанд ки агар ба таърихи халқҳои осиёи миёна ошноӣ пайдо кардан ва ворид шудан агар хоҳед, бевосита асари Аллома Бобоҷон Ғафуровро варақ задан дар кор, зеро ки дар он дар баробари таърихи халқи тоҷик дар бораи халқҳои осиёи миёна низ маълумотҳои хеле равшан ва хеле дақиқ оварда шудааст. ва дар яке аз бобҳои китоби тоҷикони Аллома Бобоҷон Ғафуров дар бораи давлатдории темуриён ва ба сари ҳокимият омадани ин сулолаи муғултабор маълумотҳои хеле дақиқ аз рӯи сарчашмаҳои таърихӣ он давра дақиқ таҳлил бо факту рақамҳои хеле асоснок оварда шудааст ки имрӯз аҳамияти хеле калон дорад дар раванди ин давраи омӯзиши таърихи халқи тоҷик. давлати темуриён дар охири асри 14 пас аз сукути муғулҳо ба сари ҳокимият омаданд. худи темур соли 1362 лақаби Темури Лангро мегирад. соли 1336 Темур ба дунё омадааст ва соли 1405 Темур вафот кардааст. Темур яке аз нафароне буд ки дар раванди давлатдорӣ мулккушоиҳои худ аз тоқтутоз ва ҷангу ғорату қатлу кушторҳои зиёдеро дар давраи давлатдории худ амалӣ кардааст ки то имрӯз аз саҳифаҳои таърих фаромӯш ва дур нашудааст. яъне ки таҷриба умун кору пешае ки аз муғулҳо дида буд, таҷрибае ки андохта буд, ҳаминро амалӣ кард. Темур дар сараввал бо гурӯҳи дастаҳои ғоратгаронаи худ фаъолият мекард ва дар ибтидо ҳамчун дар хизмати хонҳо ва намояндагони муғул қарор дошт. Темур соли 1362 дар Систон дар яке аз муҳорибаҳо ҷароҳати сахт мебардорад ва то охири умр ланг мемонад ва дар таърих бо номи Темури Ланг машҳур ва маълум аст. барои муайян кардани қабри Темур ва худи шахсияти Темур соли 1941 як гурӯҳ бостоншиносони шӯравӣ бо роҳбарии бостоншинос Герасимов соли 1941 қабри Темурро мекананд ва қабри Темур бояд гуфт ки дар
шаҳри Самарқанд пайдо мегардад. дар раванди ман ташхиси ман лабораторӣ муайян мекунад ки Тимур дар ҳамон ҳангоми муҳорибае ки дар он захмӣ гарида буд, аз дасту пои росташ ҷароҳати сахт бардоштааст ва ҳангоми ҳаракат кардан пои росташро кашида ҳаракат мекардад. Боқимондаи устухонпораҳои худи ин ҷасад муайян карданд ки ман қадди Тимур 1 метр 70 сантиметр будааст. Пас аз оне ки ба сари ҳокимият омад соли 1370 ва давлати ягонаи худро таъсис дод. шумо чанд ҷумла дар бораи шахсияти худи Тимур гуфтед ва воқеан Тимур он амалҳои зиште ки анҷом дод, ӯ хӯи баде ки дошт аз муғулҳо, аз саркардаҳои ҳамтабори худ аз Чингизхон мерос гирифта буд ва ҳамин нотавонбиниву зулму асорату истибдод ки дар сарзаминҳои Мовароунаҳру Хуросон сурат гирифта буд, дар сарзаминҳои ниёгони мо, бешубҳа бозгӯи он аст ки давлати Тимуриён воқеан як зарбае буд ба фарҳанг, таърих, маънавиёт, он соҳҳое ки бевосита дар ҳамон давра амалӣ мегардид. дар бораи вазъи сиёсӣ ва ба сари қудрат омадани хонигари Тимур, шахсияти Тимур ва давлатдории Тимур чанд сухан мегуфтед? Марамад. ҷунбиши сарбадорон, ин ҷунбиш ва ба сари ҳокимият овард Тимурионро ва дар ҳамин давра умуман муғулҳо ба шаҳри Самарқанд ҳуҷум мекарданд ва дар ин давра мардум худ барои ҳимояи сарзамини худ ба по хестанд ва бо роҳбарии Мавлонзода 10,000 нафар мардуми ватандӯст ҷамъ омаданд. Мубориза дар таърих ном гирифт ҷунбиши сарбадорон, яъне сар бадор медиҳем, аммо кишвар ба душман намедиҳем. ва бо роҳбарии Мавлонзода мардум ҷавонони таноманд ҷамъ омаданд ва як лашкари бузургеро ташкил карданд ва дар ҳар гӯшаҳои худи шаҳри Самарқанд камин гирифтанд ва шаҳрро холӣ гузоштанд. вақте ки муғул бо лашкари тавонои худ вориди шаҳри Самарқанд гардид ва дид ки шаҳр хомӯш ва ором аст ва ҳар вақте ки муғул ба ин ё он минтақаи ҳуҷум мекард, мардум аз ҳайбату аз ҷаҳолати муғул то омадани муғул аллакай ҳамон ки минтақаро тарк карда мерафтанд ва муғулҳо дар он фикр буданд ки аллакай мардум шаҳрро тарк карданд ва мо бе ягон муҳориба шаҳрро соҳиб шудем ва онҳо акнун ба ғорату тохтутози худ нияти машғул шудан доштанд ва вориди шаҳр гардиданд. Якбора ки он 10,000 нафар ҷавонмардоне ки камин гирифта буданд, якбора ба ҳуҷум гузаштанд ва лашкари муғул худро гум кард ва дигар натавонист ки бо ин лашкари тавоно мубориза барад ва дар ин муҳориба муғул шикаст хӯрд ва ақибнишинӣ кард ва шаҳри Самарқандро тарк кард ва мардуми шаҳри Самарқанд бо роҳбарии Мавлонзода тавонистанд ки ғалаба карданд ва шаҳрро аз ҳуҷуми бадҳайботонаи муғул наҷот доданд ва ин ғалабаи худро бо хушҳолӣ аз ин ғалаба Тимур ва Ҳусейн огоҳ гардид. Онҳо роҳбарони шӯришро ҳам Мавлонзодаро бо роҳи фиреб ба назди худ даъват карданд ва сардорони шӯриш ба қатл расонида шуданд ва ҳатто аз ҷониби Ҳусейн ба мардум товони ҷангӣ баста шуд ва ба хотире ки Тимур боварии мардумро ба худ ҷалб кунад, ин товони ҷангиро пардохт кард ва дар боварии худи мардум даромад ва тавонист ки соли 1370 Тимур бо фиреб додани Ҳусейн ва ӯро ба қатл расонид ва соли 1370 Тимур ба сари ҳокимият омад ва бо ҳамин давлати бузурги худро таъсис дод ва аз соли 1370 сар карда Тимур аз худи шаҳри Самарқанд барои ҳуҷумҳо ва ҷангҳо ва муҳорибаҳои мулккушоиҳои худ оғоз кард ва то минтақаҳои Хуросону Мавароунаҳр, Осиёи Хур, Ҳиндустон ва ин сарзаминҳоро Тимур дар раванди ҷангҳо ва мулккушоиҳояш пурра ба зери тасарруфи худ даровард ва соли 1470
орзуи деринаи Теймур ҳамин буд ки ба сарзамини Хитой ҳуҷум кунад ва сарзамини Хитойро ҳам мехост ки Теймур ба зери тобиати давлати худ дарорад ва ҳамин гуна Теймур баъди Хитой орзу ва ният дошт ки ба самти Аврупо ворид гардад ва чуне ки ин ҳолатро муғулҳо ҳам ба анҷом расонида буданд ва ин сарзаминро соҳиб гардад ва як мулк ва ҳудуди хеле васеъи давлати Теймуриёнро бунёд кунад ва дар соли 1405 Теймур орзуш ба самти Хитой буд, яъне моҳи феврали соли 1405 Теймур бо лашкари тавонои худ ҳуҷум ба самти Хитойро оғоз мекунад, аммо дар роҳ ба ин мақсади худ нарасидан Теймур бемор мешавад ва аз рӯи баъзан гуфтаҳои сарчашмаҳои таърихӣ ӯ шамол мехӯрад, бемор мешавад ва дар 18 феврали соли 1405 Теймур вафот мекунад ва ба он орзу мақсаде дошт ки бояд Хитойро ба даст гирад, ба он орзу ва мақсади худ намерасад ва Теймурро ба Самарқанд оварда дар Самарқанд дафн мекунад. муқоисаву қиёс мекардед низоми идоракунии муғулҳо ва давлатдории Теймуриёнро. Бо кадом мақсадҳо мехостанд ки ин кишваркушоиҳоро анҷом дода бошанд? Ман баъди сукути давлати Сомониён оғози муҳорибаҳои аҷнабиён, махсусан ҳамун туркҳо ба сарзамини мо шумо оғоз гардид. Мақсаду мароми худи Чингизхон ва ҳам Теймур ба даст овардани ин сарзаминҳои бою ғаниматҳои зиёд ва ташкил кардани як давлати бузурги худ ба ҳисоб меравад ва ҳамон қатлу кушторе ки худи Чингизхон дар давраи ҳуҷумҳояш дар сарзамини Хуросону Мавораннаҳр идома дод ва амалӣ кард, ин корҳоро ҳам низ Теймур дар раванди ҳуҷумҳояш ба сарзаминҳои Мавораннаҳр Хуросон ҳатто берун аз он низ амалӣ кард ва мо дар ҳар ду ғоратгариҳову ҷангу куштору қатлу бераҳмиҳои зиёдеро дар раванди ворид шудани ҳар ду ин ба ин сарзамин мо дида метавонем. Мегӯянд ки каламанораҳо аз Теймур боқӣ монданд ва то куҷо асоси воқеӣ дорад? Таърих чӣ мегӯяд? Ман дар сарчашмаҳои таърихӣ ва дар китобҳои имрӯзам ин чиз сабт шудааст ва исбот шудааст ки Теймур чӣ дар давраи худ ва чӣ дар баъдӣ ҳамчун ғоратгар, қотил ва ҳамчун нафаре ки ба генофонди миллати тоҷик ниёгони мо зарбаи хеле калон расонид. Худи Чингизхон сарзамини Хуросону Мавораннаҳрро сарзамини тоҷикон мегуфт. ҳатто ба фарзандони худ, ба ворисони худ васият намуда буд ки сарзамини Хуросону Мавораннаҳр сарзамини тоҷикон аст, ин сарзаминро аз хуни тоҷикон гулгун созед. Онқадар қатл куштори мардуми ин тоҷик дар ин сарзамин сурат гирифт ки ҳисобаш гумон. Ва худи Теймур низ дар ин сарзамин ман бо сохтани каламонороҳои худ, бо зиндабазида дар зери деворҳо гузоштани мардум маълум машҳур шуда буд ва аз худ каламонороҳои зиёде боқӣ монд Теймур ки дар қатлу куштор аз Чингизхон ягон камӣ надорад. Пас он Теймур вафот кард, ӯро дафн карданд ва бо ин разолат, бо ин ҷоҳилизм ки дар он давра сурат гирифта буд, сохти давлатдориро боз кӣ идома дод? Кӣ тавонист ки меросхӯри ӯ бошад ва зимоми давлатдориро ба даст гирифта бошад? Танҳо ду қисмати сарзамини давлати Теймуриён баъди марги Теймур боқӣ монд. Яке сарзамини Мавораннаҳр, дигаре сарзамини Хуросон. Баъди марги Теймур ин ду сарзамин ба ду вориси меросхӯри Теймур боқӣ монданд. Яке писараш Шоҳрух, дигаре наберааш, яъне ки писари Шоҳрух Улуғбек. Шоҳрух қисмати хуросонии давлати Теймуриёнро бо пойтахташ Ҳирот соҳиб гашт ва дар қисмати Мавораннаҳри давлати Теймуриён бо пойтахташ Самарқанд ба набираи 15-солаи Теймур Улуғбек боқӣ монд ва боқӣ дигар қисматҳои давлати Теймуриён истиқлолияти худро ба даст оварданд. Улуғбек яке аз нафароне ҳаст ки дар давлатдории Теймуриён шахси донишманд эътироф шудааст ва ин нафар Улуғбек забонҳои туркию, тоҷикию, арабиро хуб медонист ва ҳатто гуфта мешавад ки бо ин забонҳо ҳам шеър мегӯяд, ки таби шеърнависӣ дошт, аммо Улуғбек ба илмҳои дақиқ рағбату шавқи хеле зиёд дошт. Улуғбек барои рушди ин илмҳо
олимон ва аҳли илмро дар дарбори худ ҷамъ мекунад ва Улуғбек ба сохтани расадхона дар Самарқанд шурӯъ мекунад ки то имрӯз вайронаҳои бинои ин расадхона дар Самарқанд боқӣ мондааст ва яке аз мавзеъҳои тамошобоби сайёҳон имрӯз гардидааст. Ва Улуғбек ин расадхонаи худро бунёд кард ва олимон донишмандони илмҳои дақиқро дар ин расадхона гирд овард ва ба рушди ин илмҳои ситорашиносию нуҷум рушди ин илмҳо шароит дар дарбори худ муҳайё кард барои рушди ин илмҳо. дар муқоиса ба писари худ Шоҳрух падар, яъне дар минтақаи Хуросонии сарзаминҳои аҷдодии мо чӣ амалеро раво дид? Минтақаи Хуросонии давлати Темуриён низ дар ин давра аллакай бо рушду пешрафти худ ноил гардид ва рушди ҳунарҳову рушди илму фарҳангу ҳунарҳои мардумии дигар дар қисмати Хуросонии давлати Темуриён то охирин намояндаи Темуриён дар ин ҷо дида мешуд. Дар қисмати Хуросонии давлати Темуриён низ сикаҳо бо номи ҳокими он сика зада мешуд ва рушди тиҷорат ва муомилоти пулӣ ва ислоҳоти пулӣ дар сарзамини қисмати Мавораннаҳрии давлати Темуриён рушд ва пешрафт ва дида мешуд. Махсусан истеҳсоли коғаз дар худи шаҳри Самарқанд, рушди ҳунарҳои бофандагӣ, рушди ҳунарҳои кулолгарӣ, оҳангарӣ, заргарӣ дар шаҳрҳои минтақаи Мавораннаҳри давлати Темуриён ба рушду пешрафти худ дида мешуд ва маҳсули ҳунарҳои ин мардум дар бозорҳои дохил ва бозорҳои берунӣ харидори худро дошт ва дар баробар ин дар қисмати Хуросонии давлати Темуриён низ ин рушди ҳунарҳоро низ мо дида метавонистем. Аммо дар баробар инам буданд норозигиҳо, эътирозҳо нисбати худи давлатдории инҳо ва ҳатто дар охири давлатдории Темуриён ҳамон муборизаҳои дохиливу кашмакашиҳо тавонист ки ба аз байн рафтани давлати Темуриён ва ҳатто ин имконият дод ки барои ба ин сарзамин ворид шудани худи Шайбониён гардид. Яъне давлати Темуриён дар охири давлатдории худ аз ду тараф ҳам аз қисмати Хуросони ҳам қисмати Мавораннаҳрӣ дар муҳорибаи ду рақиби абарқудрати худ яъне Сафавиён ва Шайбониён қарор гирифтанд ки ин боиси аз байн рафтани давлати Темуриён гардид. Хулосаи шумо пиромони ба сари қудрат омадани Темуриён ва зимоми идораро ба даст гирифтани падару писар Шоҳрух ва Улуғбек дар маҷмӯъ аз ҳаракати сарбадорон. Ҷунбиши сарбадорон ин ҷунбише шуд ки ба сари ҳокимият овард давлати Темуриён. Яки баъди ҷунбиши сарбадорон ва бо роҳи фиреб додани роҳбарони ин ҷунбиш Мавлонзода ва дигар нафароне ки дар атрофи Мавлонзода буданд, Темур тавонист ки дар соли 1370 давлати худро, яки давлати Темуриёнро асос гузошт ва аз соли 1370 Темур ба мулккушоиҳои худ шурӯъ кард ва тавонист ки ҳудуди Мавораннаҳру Хуросонро ба зери тасарруфи худ даро. Ҳатто соли 1381-1382 давлати Куртоиҳиро, сарбадорони Хуросонро ба зери тобиати худ даровард ва 3 мартиба ба ҳудуди Ҳиндустон лашкар кашид ва он минтақаҳоро ба зери тасарруфи худ даровард ва охирин намояндаи давлати Темуриён дар қисмати Мавораннаҳрӣ ин Бобур Мирзо мебошад ки аз тарафи Муҳаммад Шайбонихон шикаст дода шуд ва дар қисмати Хуросонии давлати Темуриён ин Ҳусайни Бойқаро буд ки инам аз тарафи Муҳаммад Шайбонихон шикаст дода шуд ва бо ҳамин Муҳаммад Шайбонихон тавонист ки дар соли 1510 пурра ба давлати Темуриён хотима гузошт ва баъди сукути давлати Темуриён дар ин сарзамин як сулолаи дигари муғултабор ин Шайбониён ба сари ҳокимият омаданд ки ин албатта дар барномаҳои дигар кӯшиш мекунем ки дар бораи ба сари ҳокимият омадани давлати Шайбониён ва давлатдории онҳо маълумотҳои зиёде бо шумо гуфта бошем. Ташаккури зиёд барои изҳори назар, барои маълумотҳои муътамад, саҳеҳ. Мо дар ин барнома тавонистем то заволи давлатдории Темуриён гуфта бошем ва ба сари тахт омадани як сулолаи дигар бо номи Шайбониён ки албатта ин мавзӯи ҷудогона аст ва умедворем ки дар барномаҳои баъдӣ сари мавзӯи давлатдории Шайбониён барномаи алоҳида бо иштироки таърихнигорон таҳия хоҳем кард. Инҷо бинандагони азиз ба анҷоми силсила барномаи Гулчин аз таърихи тоҷикон расидем. бо андешарониву мулоҳизаронии муаррихи ватанӣ Саидҷон Зубайдуллозода. То барномаҳои навбатӣ сарбаланду пирӯз бошед.